Ассалому алайкум, дӯстони азиз! Бо шумо ҳастам, Фотиҳа Шаронский, мастери ширкати Атомӣ, ва имрӯз суҳбат мекунем дар бораи шампун. Ман худам чизе ки истифода бурдум, шуморо тавсия медиҳам. Шампуни Хербал тайёр шудагиай аз растаниҳои таги обӣ, хато накунам агар. Анака нигоҳ кунед. Бисёр вақт вақте ки мегӯям, ки мо кадом компания шампун мехарем, 20 сомонай, 30 сомонай, охо, мехарем, объёмаш мумкин камтара, аймон ним литра. Чӣ хеле ки мегӯм, чун ҳамешагӣ анамхали тюбикҳои профессиональный, сифати хуб дар нигоҳ дошта мешавад. Ва нигоҳ кунед, специально мехали дозатор дорад, ки экономно мереза, и шумода чанд қа мебарад, шу намереза, ки ҳамаш биреза барава. Ана баъдан, дӯстони азиз, шампун ва умуман ҳама маҳсулоти ширкати Атомӣ чисто экологически тоза. Барои чӣ? Дар мо надорем сурати ягон садбарги гул, лолаву клубника, ки хушбӯйкунанда бошад, бикушоиша, ҳамин сиб сирх, ҳама бӯи хушбӯ, ҳама химикат не, топ тоза, ай сифати аълои. На, нигоҳ кунед, чӣ хеле ай растаниҳо тайёр шудага. Инам хеле бӯи хушбӯ дорад, лекин фоидаи хуб дорад, ки резиши мӯя мемонад. Мисол, пеш ман худам истифода намебурдам, вақте ки сар кардам истифода баря, ҳама як қалза мӯ мерехтак. Ҳозир вообще абсолютно мӯи намерезад. Ва ҳамаи шумода анами маҳсулота тавсия медиҳем: барои мӯе ки бисёр краска мекунем, барои мӯе ки мереза, барои перхоть, барои ҳама чи анами шампуни Алафи шумода ёрдам мекунад ай ширкати Атомӣ. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои ширкати Атомӣ рақамҳои мода нависем, ман шумода мефаҳмам.